барқарор нашаванда расонанд. Дар 6 моҳи соли 2024 миқдори 3 тонна ва 837 килограмму 906 грамм маводи мухаддире ки аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон аз муомилоти ғайриқонунӣ мусодира карда шуд, метавонид зиёда 38 миллион нафар сокини сайёраро муътоду қурбонии ин вабо гардонад. Бадтар аз ҳама он аст ки маводи мухаддир пояи моддию техникии ташкилотҳои террористиро пурзор намуда, дар ин замина даҳҳо акти террористиро тарҳрезӣ ва амалӣ менамоянд. ҷумҳурии Тоҷикистон бо доштани марзи тӯлонитарин бо Афғонистони ҳамсоя дар пешоруи терроризми байналмилалӣ ва қочоқи маводи мухаддир қарор гирифтааст. густариши қочоқи маводи мухаддир на танҳо барои Тоҷикистон, балки барои кишварҳои Осиёи марказӣ бисёр хатарофар аст. дар гузоришҳои созмонҳои мӯътабар омадааст ки ҳамасола аз фурӯши маводи мухаддир аз 400 то 500 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ташкилотҳои байналмилалии террористӣ фоида гирифтаанд. ташкилоту гурӯҳҳои ҷиноятпеша қаламрави кишвари моро ҳамчун масири транзитӣ истифода мебарад. новобаст аз талошҳои шабонарӯзии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ, мусодираи даҳҳо тонна маводи мухаддир, бозошу ба ҷазо кашидани омилони қочоқу тиҷорати мухаддир ин падидаи ҷиноятӣ пайваста рӯ ба афзоиш дорад. соли 2022 аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои қудратии Тоҷикистон аз муомилоти ғайриқонунӣ 4 тонна 991 килограмму 176 грамм маводи мухаддири тариқи қочоқ ворид шуда мусодира гардид. соли 2023 бошад дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз муомилоти ғайриқонунӣ 5 тонна 282 килограмм 4 грамм маводи нашовар дарёфт ва мусодира шуд. ин рақам дар муқоиса ба соли 2022 58 ва нисбат ба соли 2021 22% зиёд мебошад. дар соли 2024 низ раванд ва кӯшишҳои интиқол додани маводи мухаддир ба таври бесобиқа рӯ ба афзоиш доранд. дар 6 моҳи соли 2024 аз тарафи сохторҳои Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба миқдори 765 килограмму 177 грамм маводи мухаддир, 48 килограмму 945 грамм героин, 667 килограмму 322 грамм ҳашиш, 32 килограмму 605 грамм афюн, 15 килограмму 455 грамм экстази, 720 дона ҳабҳои синтетикӣ ва 850 грамм бангдона ва аз тарафи тамоми мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар 3 тонна ва 72 килограмму 729 грамм маводи мухаддир мусодира карда шуд ки тариқи сарҳади давлатӣ ба Тоҷикистон интиқол ёфтааст. дар натиҷаи гузарондани маҷмӯи чорабиниҳои ҷустуҷӯи оперативӣ аз ҷониби раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон далели қочоқи маводи мухаддир дар ҳаҷми махсусан калон, ошкор ва фаъолияти ҷинояткоронаи гурӯҳи қочоқбари фаромилии масири Афғонистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Россия пешгирӣ карда шуд. аъзоёни гурӯҳи муташаккили Наша Ҷаллоб, Гулдасташоев Шонасрат Музримшоевич, соли таваллудаш 1967, зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Хосаи ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнон, оиладор қаблан бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. Абдурахимов Бахшидор Шакаршоевич, соли таваллудаш 1994, зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Возми ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнон, корманди Амонатбонк дар ноҳияи Шуғнон. Наврузбеков Фарзин Умедович, соли таваллудаш 2002, зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Миденшори ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнон, донишҷӯи курси дуюми факултаи менеҷменти Донишгоҳи давлатии Хорух ба номи Назар Шоев. Тиллозода Юсуф Тилло, соли таваллудаш 1994, зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Бароҷ ҷамоати деҳоти Миршакари ноҳияи Рошқала, ронандаи автомошинаи Боркаш, Шоназмиев Шайдо Мабадшоевич, соли 1991, зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Тишори ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнон. Давлатназаров Зафар Абдулназарович, соли таваллудаш 1994, зода ва истиқоматкунандаи маҳаллаи Теми шаҳри Хорух. Акимбеков Акимбек Азиз Маҳмадович, соли таваллудаш 1983, зода ва истиқоматкунандаи маҳаллаи Шотемури шаҳри Хорух. Гулдарбоғов Бахтовар Худораҳмович, соли таваллудаш 1992, зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Возми ҷамоати Поршневи ноҳияи Шуғнон. Мамадназаров Алишер Мамадакимович, соли таваллудаш 1981, зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Пашори ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнон соҳибкор. Шосулаймонов Рамзи Шосулаймонович, соли таваллудаш 1980, зодаи ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, маҳаллаи 18, бинои 9, хонаи 110. Дод Маҳмад истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, маҳаллаи 13, бинои 1, хонаи 24. ва Раҳимов Шариф Раҳмонович, соли таваллудаш 1982, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Мастшоҳи вилояти Суғд дастгир карда шуданд. Гулдасташоев Шонасрат ва дигар аъзои ин гурӯҳи ҷиноятӣ миқдори калони маводи марговари мухаддирро аз қаламрави Афғонистон ба ҳудуди ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон гузаронида, бо мақсади интиқоли минбаъда дар манзили зисти бародари ҳамсари Гулдасташоев Шонасрат, сокини деҳаи Миденшори ҷамоати деҳоти Поршневи ноҳияи Шуғнон, Бозоров Умед, ки айни замон дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор дорад, пинҳон карда буданд. ман чандин сол қатъи афғоно
قاچاقبرای افغان همکاری دارم. ای 2018 11 تا 15 مرتبه همین مواد مقدر افغانستان و بدخشان آوردم. اگر اینو را حساب میکنم من این 800 تا 1 تن بالا میروند. سرگروه ما همون شیطان قدم بود که در خارج زندگی میکند. ما را یه سپورش تلفن قد داد. مرا همون افغان زنگ زد. کامرا قطع حرکت کردن پیش من آمدن. 3 نفر بودن. در دستش автомат بود. 3 автомат بود. نچنوی بدینه. اینو رفتن این 3 قبا گرفتم. خانه بچه خسرو بچه را برجا کردم. سر راه بالا برآمدم. کارمندان حمایت مرا قپیدن. طبق маслиҳати пешакии аъзоёни гурӯҳи ҷиноятӣ Гулдасташоев Шонасрат зиёда аз 100 килограмм маводи мухаддирро шабона аз қочоқбарони афғон бо номи Дурмаҳмад ва ду ҳаммаслаки ӯ дастрас намуда мехост тариқи Абдурахимов Бахшидор Шакаршоевич бо хатсари Хорух Душанбе Хуҷанд ба ҳаммаслакони ҷиноятии худ расонад. Аз он ҷо маводи мухаддир тавассути ҳудуди кишвари ҳамсоя ба самти Федератсияи Россия интиқол меёфт. باید قید نمود که مدت 3-4 سال آخر گروه متشکل جنایتی با دستور و سفارش سرکرده گروه نیک قدم افشیرتن که در کوفتوکو قرار دارد بیش از 15 مرتبه خط سرحدی دولتی را غیر قانونی عبور نموده از حدود افغانستان به جمهوری تاجیکستان زیاده از 1.5 تن مواد مخدر وارد و نقشه های جنایتی خود را به طور پنهانی عملی نمودند. در رفت چاره‌بینی‌های اپراتیوی تفتیشاتی چندین واسطه نقلیات از جمله اتوماشین‌های تمغه مرسدس اسپرینتر، تویوتا ورسو، اوپل، مرسدس ویتو، تویوتا رافچور و غیره که اعضایان گروه متشکل جنایتی آنها را همچون واسطه انتقال مواد مخدر استفاده می‌بردند به حبس گرفته شدند. همین مواد مخدر را در تاینیک جوش می‌کردم ای پشتش کارتون بر کردم در پوست موس مرا یگون جو چینه کردند یگون جو غم نزدند یگون جو هم چینه کردند که کارتون برای زیاده های 500 کیلوگرم مواد مخدر تو خوجان تو یعنی تو مسچوی نوا برده همونجا بچه های خوجند قبول میکردند در حق خدمت ما زیاده های 38 تا 40,000 دلار گرفتم. ضمن چاره‌بینی‌های فوری جستجویی علاقه‌های جنایتی گروه ترانسملی نشه جلابی شهر خاروخ در ولایت سوخت شاه سلیمانов رمزی، داد محمدов شمس‌الدین و رحیمов شریف دستگیر شدند که آنها مواد مخدر را در حجم مخصوصاً کلان قبول نموده آن را به خارج کشور انتقال می‌دادند. شیطان زنگ زد که شایده آمادگی‌ام را قبول کنید. رفتم در مرکز شهر را قبول کردم مواد مخدر و وزن کلان حجم گرفتم. بعد 50 پلان بار که بدودم خوجم بدودم خوجم در عوض وای 40,000 دلار ها وردم بخموده گفت که مستقیم میشوم بخموده شمیتیمو موندگی بود دست من بود. رمزی شاه سلیمانov من گفت که همین قدر چیز مواد مخدر هست این وای 2-3 روز بجو کردنتان در کار. من مرسدس ویتو گرفتم با محله 18 رفتم که رمزی ماشین خودش قطع رافچور قطع اومد و درون وای با همون نشه مواد مخدر 5 سومکه داشت تقریبا 165 کیلو. عموما ما 800-900 کیلو مواد مخدر ای بدخشان آورده تا دوشنبه ای دوشنبه تا خوجان ای خوجان تا قرقیزستان ای قرقیزستان تا روسیه انتقال دادیم. مواد مخدر رمزی رو دست وایجان رو کرد مسجا ما در اونجا قبولش کردیم حسابش کردیم 73 کیلو برآمد مواد مخدر. بار دوم 65 کیلو مواد مخدر وایجان عوضش 5,000 تومان من داد. بار سوم مواد مخدر وایجان با وزن 40 کیلو با آور. در ادامه چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی طبق نشاندادی بازداشت‌شده давлатназаров Зафар از منزل استقامتی چهارشنبه‌ای اوبید آجیدروبانویچ که سال 2022 با جرم علاقه‌مندی با گروه‌های متشکل جنایتی شهر خاروخ با مدت 20 سال از آزادی محروم شده است 10 کیلوگرم مواد مخدر نوعی حشیش 421 عدد تیرهای گوناگون قدری پولمیوتی کلاشنکوف دریافت و مصادره کرده شد.
чоршанбе обайд айтурма мара занг зад гуфт ки рав хонада замина канду аш линча наркотика бигир бачаҳои амин бахшидоду акимбек мебиёянд амунра те. ташхиси суди кимиёвии маводи мусодирашуда нишон дод ки он маводи мухаддири нави ҳашиш буда вазни холисаш дар умум 103 килограмму 84 граммро ташкил медиҳад. нисбат ба аъзоёни бозоршудаи гурӯҳи трансмиллии нашаҷаллоб аз ҷониби шуъбаи тафтишоти раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо моддаҳои 36 қисмҳои 3 ва 5, 200 қисми 4 бандҳои Г ва Д, 289 қисми 3, 335 қисми 2 ва 347 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуд. чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ ва тафтишотӣ оид ба боздошт намудани 10 нафар аъзои дигари ин гурӯҳи ҷиноятӣ ки айни замон дар кофтуков қарор доранд идома доранд. мавқеи хатарнок пайдо кардани гурӯҳҳои даҳшатафкани террористӣ дар кишвари ҳамсоя, авҷгирии бозиҳои нав дар атрофи ин гурӯҳҳо кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистонро водор месозад ки дар самти мубориза алайҳи терроризм, муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир ва ифротгароии минтақавӣ беш аз ҳар вақта фаъолиятро пурзур намояд. дуруст аст ки барои пеши роҳи паҳншавии вируси терроризму нашамандиро гирифтан талоши якҷояи ҷомеаи байналмилалӣ зарур аст. аммо сиёсатҳои дугонаи қудратҳои алоҳида нисбат ба масъала моро огоҳ мекунанд ки ба умеди қувваи берунае нашуда иттиҳоди худро боз ҳам қавӣ намоем ва барои ҳифзи давлатдории миллии худ аз чунин маршиканиҳо агар лозим ояд бо баҳои ҷони хеш омода бошем.